Як, ду, се, чор, панҷ, шаш, ҳафт, ҳафт телефони оригинал дар магазини Реалфон. Телефонҳо нав, оригинал, яксола гарантияш карданд. Ин телефонҳое ҳастанд, ки дар магазини Реалфон дорани обда кор мекунад. Нархи телефон дар магазини Реалфон 28 990 рубл. Кор мекунад, ҳам пеш одновременно кор мекунад ва кнопкае дорад, ки ба як. Салому алайкум, дӯстон! Аз сабабе ки контейнермон шикоф шуд, овуш пони рех, ба ҳамин хотир натонистем, ки видеора мо ба шумо полностью то охира нишон диҳем. Якум телефон дуруни обда мепартом, телефони Samsung Galaxy S25 Ultra, ки ин телефон 200 мегапиксел камера дора ва дигар ягон ҷои таърифш нест. Харид кунад, последний телефон дар байни моделҳои Samsung-ҳои серияи S меиста. Пештар мебиёем, нишон метиҳам. Мана бинед, телефон чӣ хел плавный экран кор мекунад. Тарзи камера карданаша бинед, ки телефон чанд икс, қариб 100 икс пеш мебарад. Хитон бинед, ки чӣ хел качественный пеш мебарад телефон. Телефони Samsung Galaxy S25 Ultra. Агар нархи телефон ба шумо дар кор боша, метавонед, ки телеграм канали Реалфон Москва гузарен, нархи навои телефонҳо бохабар шавед. Телефонҳои iPhone ва телефонҳои Samsung дар магазин, дар ҳама магазинҳо почти рӯз то рӯз арзон қимат шуданаш мумкин аст. Ба ҳамин хотир нархҳои айфонҳо Самсунгҳоро ҳозир ман гуфта наметавонам. Лучше телеграм канали Реалфон Москва гузарен ва нархи навора пайгирӣ карда истодан гиред. Ва телефони дигаре бошад, телефони Redmi Note 14 Pro Plus. Телефон боша, экранаш 120 герц кор мекунад. Ман тарзи кор кардани экранаша бинед, чӣ хел телефон кор мекунад. Ин камераи телефонам бошад, 200 мегапиксел камера мекунад. Памяти 8 ба 156 ва памяти 12 ба 512 гига телефон мешавад. Нархи телефон дар магазини Реалфон 28 990 рубл. Памяти 8 ба 256 гигаш мешавад. Метавонед, ки ба ҳамин нарх харидорӣ кунед. Телефони Honor X9C. Ин телефонам дуруни обда кор мекунад, агар боафта намешикана. Ва телефон боша, аввално экранаш гаштагӣ, экранаш 120 герц кор мекунад. Ман ахтон бинед, ки телефон чӣ хел плавный экран кор мекунад ва необычный дизайн дорад. Даруни комплектияи телефон защитная плёнка, чехол, кабель, блок, тамоми чиз телефонҳода мешавад. Нархи телефон дар магазини Реалфон 24 900 рубл, памяти 8 ба 256 гигаш мешавад. Ва телефони Tecno Camon 40 Pro, телефоне ки недавно дар Инстаграм, дар Ютуб реклама кардем ва аз сабаби бисёр харидор будан телефон тез тамом шуд ва мо бошем потоки навшо овардагем, ки телефон дуруни обда кор мекунад, экранаш аввалнои гаштагӣ ва телефон чанд функсияи хуб дорад, ки двойной камерашам кор мекунад. Мана бинем, ман ба шумо нишон метиҳам. Двойной камера ҳам қафош кор мекунад, ҳам пеш одновременно кор мекунад ва кнопкае дорад, ки ба як кнопка якчанд функсияра мисол кор фармондан мумкин аст. Нархи телефон дар магазини Реалфон 21 900 рубл. Дар даруни комплектатсия защитная плёнка, чехол, кабель, блок, тамоми чиз дорад. Дигар ягон чи дига телефонда намехарӣ. Ва телефони популярный дар соли 2025, телефони Samsung Galaxy S, бахшиш, телефони Samsung Galaxy A56. Телефон памяти 8 ба 128, 8 ба 156 ва 12 ба 156 мешавад, ки нарх навои телефон дар магазини Реалфон аз 28 990 рубл сар мешавад. Телефон корпусаш металлический, пушташ шиша мешавад, экранаш 20 герц Super AMOLED кор мекунад ва камера телефон бошад, 50 мегапиксел. Хитон бинед, ки мисол телефон чӣ хел качественный камера мекунад. Селфи камераш боша, 32 мегапиксела ибад тарзи селфи камераш. Ва дар комментария хитон баҳо чине, ки телефон ба нархи навои худаш меарзад ё ки намеарзад. Телефон як минус дорад: телефон дар ин комплектатсияш фақат кабел Type-C ба Type-C мешавад, тамом. Дигар аксессуароша метавонед, ки магазини Реалфон бо нархи дастрас харидорӣ кунед. Ва телефони Huawei Pura 70. Дар магазини Реалфон телефони Huawei Pura 70, Pura 70 Pro, Pura 70 Ultra мешавад, ки нархи навоша метавонед, ки аз телеграм канали Реалфон Москва ба ҳазур пайгирӣ кунед. Ва Pura 70 простой бошад, дар магазини Реалфон ба нархи ҳозираш 40 900 рубл. Ин телефон хубиш дар чие, ки корпусш почти ба iPhone монандай, экранаш 120 герц кор мекунад. Камера телефона бинед, ки телефон чӣ хел качественный пеш мебарад ва камера мекунад. Мана бинед, 50 x телефон пеш мебарад. Чӣ хеле гуфтам, нархи телефон 40 900 рубл. Дизайншам дида метавонед, бинед, ки телефон чӣ хел дизайн дорад. Даруни комплектатсияш защитная плёнка, чехоли прозрачный пластик ва Кабелу блок питания оригинал дар комплектатсияи худаш мебурад. Як бор дига мегӯм, 40 900 рубл нархи ҳамин телефон. Ва плюси дар магазини Реалфон телефонҳо потоки навш омадагиянд, ки ман шуморо гуфтам мегзарам. Телефони Redmi Note 14 Pro, нархи телефон аз 22 400 рубл дар магазини Реалфон сар мешавад. Redmi Note 14, ин телефон метавонед, ки ба нархи 12 990 рубл аз магазини Реалфон харидорӣ кунед. Телефони Honor X9C, телефони Infinix Note 40 Pro. Телефона ман дизайнша ба шумо нишон метиҳам, худтон бинед, ки телефон чӣ хел дизайн дора. Нархи телефон дар магазини Реалфон 23 500 рубл. Метавонед, ки ба ҳамин нарх Infinix Note 40 Pro заказ кунед ё ки магазин омада харидорӣ кунед. Телефонҳои арзон дар байни моделҳои Redmi, Redmi A5 ва телефони Redmi 14C. Ман дизайни телефонҳоро ба шумо нишон метиҳам, худтон бинед. Телефони Redmi A5, телефон арзони арзонай, экранаш 120 герц, плавный экран кор мекунад, 13 мегапиксел камера, 8 мегапиксел фронтальная камера. Нархи телефон 6400 рубл. Телефони Redmi 14C, телефон дар магазини Реалфон метавонед, ки ба нархи 8400 рубл Redmi 14C харидорӣ кунед, ки даруни комплектатсияшда ғайр аз соҳибаш дига ҳама чиз дорад. Дига ягон шига телефонда харидорӣ намекунед. Нархи наво дар магазини Реалфон то як чанде арзон шидагиянд. Метавонед, ки заказ кунед, харидорӣ кунед ва плюси подаркош кардӣ як телефон харидорӣ мекунӣ ва соҳиби як аксессуари дига подарка мешавӣ. Шояд, ки як телефон харидорӣ кунӣ ва соҳиби дуюм телефони бепул шавӣ. Ва моделҳои Техно омадагианд, ки Технои арзон то Технои батареи бақувватша. Neo 6, батарейкаш 7000 миллиампер час мешавад, зарядаш 1,5-2 рӯз свободный мебаратона. Телефони Техно Go 1, ин телефон дар магазини Реалфон нархаш 6400 рубл. Телефон почти ба айфонои iPhone 13 обычный монандай. Телефон экранаш 120 герц кор мекунад, 13 мегапиксел камера дорад. Агар ба шумо телефонои оригинал, нав ва яксола гарантия дар кор бошад, метавонем ба магазини Реалфон муроҷиат кунем. Адреси мо дар шаҳри Москва, метро Бутырская, торговый центр «Зелёный». Агар ки омода натонед, дар рақами буликрамдагӣ метавонед, ки ба ҳазур занг занед ва заказ кунед. Доставка ба ҳама шаҳр ноҳияи Тоҷикистон ва ҳама шаҳру областҳои Россия дорем. Дуруни Москва то метротона доставка хоҳем кард.